ассалому алайкум ба кулли мардуми тоҷикҳои ҷаҳон, бародаро, хоҳаро, апаҳо, модаро, падаро, ман ба кӯмаки шумо ҳозир ниёз дорам. ман 10 сол пеш ай тоҷикистон хонаву дари хидмат фурӯхтам. ин фарзанди ман мебошад. эпилепсия касали рӯҳияне. ман овардам ҳаминҷа личени. як майда хайна неминим кола шид, ина ба як аъзо личениш карда истодам. 7 моҳ пеш моҳи октябр бо худованди аз ҳанҷиши дигара дар сари мо афторон ки духтарчам дар балнисаи ДРКБ шаҳри Қазон хоб мебошад. 7 моҳ шид. хай дигар гапа тоғриш зурм нарасид. муҳтоҷ ба ҳамин бародаро ба шумо омӯзу ба раҳми шумомон ки ман бародарона файрод кардам ки мақсад дастгире кӯдак касали вазминай 14 сола духтарчаи нозанинай духтарча дар балнисаи илтимос кардимед ки як заре ёрдам карда метуне, як заре кӯмак карда метуне. ёрдами хутуна хайри хутуна дар ин моҳи шарифи рамазон худованд хайртуна қабул бигардонад. ёрдам кунед бародаро ки ман дигар дастам ҳичи намеояд. як кор кунед, як бай кунед, дастгирӣ кунед, кӯдакат табобат кунед бародаро пиликалон дар корай. ин дигар зури ман намераса, зурум нарасид. хайна инша хунома фурӯхтум овардим 10 сол пеш. манам тоҷикистонам нарафтам 10 сол шид. ҳаминҷа инша личени кардам. неминим кола мунда ё личени анишам ваиш 70 касали ваиш мақсад серьёзный бадай. ман ба номи Аллоҳ худам мемирдам агар розӣ будам. ин кӯдаки хелдаи ғарибии тана мешид. ман ба мирдани худам розиам. ба ин фарзанд ба ин кӯдак ки динёро нодида ягон сила дар дино дидагӣ нест. то атара ватана дидагӣ нест. хеша тавори хича дидагӣ нест. ҳар рӯз апаҳош хеш тавор хайрот мекунанд. ёр хоҳарона бинед хоҳаршона балниса то атара ҳафтан ғера дорум ҷеноша дидагӣ нест. касали серьёзне. хай бародаро, апаҳо, хоҳаро, падаро, додаро, муъмин бародари муъмин аст. дастгирӣ кунед дар моҳи шарифи рамазон. илтимос хай худованд накард дар дили ҳар як одамат бидозад. кӯдаки 14 сола